салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадед ба канали Азам блог ва чунар вақта бо шумо ман Азам Тавоев. Видеоролики имрӯзаи бардар дар бораи Мадина Басаева аст. Ба касе ки видео интересное марҳамат тамошо мекунем. Ва мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. Мадина Басаева дар инстаграми худ ана ин гуна аксоро ҷойгир кард ва бисёре аз тоҷикҳо ӯро дашном карданд. Ва Мадина бошад ба онҳо ҷавоби хело ҳам қабеҳ дод. Чӣ гуна ҷавоб бошад дӯстон мегӯяд, инашро бошад дар охири ролик мефаҳмем. дугонаи ҷонон фаришта ҳамаро шарманда кард. Мо бояд ин гуна духтаронро ба тезӣ барои хуб гузаронем. Бозорот барам духтар. Лифчик духтар. Чӣ харам? Лифчик. Намераса шумо дами чиз. Ман шумо да аби ойлик мешавам мехарам биз. Ну нахер. Отец. ва видеоролики имрӯза бародаро имея дар бораи ана ҳамин мавзӯъ аст. Фақат ҳатман подписатсия кунем ва мо шояд видеоро давом медиҳем. Поехали! дӯстон, дар платформаи Instagram як духтар пайдо шудааст бо лақаби Фариштамо ё ин ки фаришта аст намедонам. ӯ худро дар Instagram хело машҳур медонад. медонем барои чӣ бародаро ӯ худашро машҳур меҳисобад? Барои он ки ӯ дар сериали Мирзо баромад кардааст. оддӣ карда гӯям бародаро, ин духтар дар як видеороликаш бо ҷонон суруди қадами Қурбонро хондаанд, вале баъзе суханҳоро иваз карданд. барам духтар. Лифчик духтар. Чӣ харам? Лифчик. Намераса шумо дами чиз. Ман шумо да аби ойлик мешавам мехарам биз. Чё, ебанутый что? Чӣ хеле ки мебинед бародаро, ин ду духтар ҳама духтарони тоҷикро вайрон карда истоданд. ва бародаро гуфтанӣ ҳастам ки ин видеоро метавонед ба чанд кас партоен ва лайк монед ки дигарро бинанд ва ин духтарҳоро дар куҷое ки мебинанд насиҳат кунанд ки дигар ин гуна корҳоро накунанд. Ладно, неплохо. хабар дар бораи Мадина Басаева. Что? Опять? ҳа дӯстон, шумо дар комментария нависонед будед ки ман дар бораи ин духтар дигар видеоролик накунам. вале ман якчанд вақт пеш бародаро ба инстаграми Мадина даромадам, дидам ки ин аксро дохил кардааст. ва ман аз инстаграми ӯ баромадани будам, вале дидам дар комментарияш навишта шудааст ки навишта буд ки Мадина, ту чӣ гуна ин динро қабул кардӣ? какова ӯ чӣ дӯсто суханҳое ки ин духтар нависондааст ҳатто ман хонда наметавонам, чунки хело ҳам дашномҳояш зиёд аст. ҳатто касе ки рӯзадор аст рӯзаҳояш шикастанаш мумкин. ва ана суханҳо бародаро худатон хонеду ва хулосаатонро бароред. касоне ки русиро мефаҳманд инро хонда ва хулосаашонро мебаранд. касоне ки намефаҳманд русиро хавотир нашавед ва подписчикони мо ҳатман ҷавоби инро ба тоҷикӣ дар комментария менависанд. ва бо ҳамин видеоролик имрӯза ба анҷом расид бародаро, боварӣ дорам ки ин видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда лайкро фаромӯш накунед бародаро. аз шумо поддержка лайк аз мо бошад видеои нав. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.